انتخاب نمیکنه همه نمود دیوال دا بزنین میشوه. سلام علیکم پاتیشگوی باز یک заказ دیگه بار کردیم بچه‌ها با کسان ابلیسیونشنی оранжевый вариант неми ака мемора. Салом алейкум ака. Ака ми сангора куҷо мебари куҷо омадин? Мои сангора колхоз коммунизм поне чошбод деҳаи лабитор мебарем. лабитор дар хонаи худмон ба мақсади хонамояд ороиш додан чиз кардан ҳамаро заказ кардем. сифатҳои кор маъқул шид, чизошон маъқул шид, омадем заказ кардем. ина бор кадар мефрестем. Мардум тавсия метин. Деволе ки каҷела шур зада девол интихоб намекунад ҳамаи намуди девол бизанен мешава. Не хеле чанд намуд ассортимент дорем бачаҳо. Як дақиқа ҳамаша як нишонтон медиҳем. Сафед дорем, мрамор 3D мрамор, 3D дорем. Барои соклотон дорем. Ака хеле кадом намуди сокло аямиё гирифтагӣ? Не хеле барои соклоша гирифтагӣ акамон. бачаҳо бор киса касе дар ҳамин фасадни плитка дар кор мешава марҳамат бинависонем муроҷиат кунем мо дар хизмати шумоем. ҳаминҷа миен заказ мекунем, закази шуморо қабул мекунем.